салом алейкум, бародари азиз, хуш омадед ба канал. Бародаро, шахсоне ки аз Московская област бор равон кардем бошед то Исонба, ҳатман ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Дастрафи гуруд, бародари азиз, ба тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дастрас карда мешавад бо нархи арзон. ва бародаре ки аз 100 килбор изофа дошта бошед, занг занед, худаш омада аз дари хонатон ё ки аз квартиратон мебаранд. Худованд нигаҳбон, ҳама барори кор мусофиро. Салом алейкум.